Дуруд ҳамдиёрони азиз, мо кор кардестем дар таҷрибаи коримон бисёр муроҷиат мекунанд ва ҳамин вақтҳои охир бисёртар беморон муроҷиат кардестанд. Касалои коксартроз. Ҳамин кадоме ки касали коксартроз мешава, ҳаракат кунед саривақт тавбатона бигиред. Барое ки мо дар таҷрибаи корӣ дидем ки ҳамин коксартроз зарараш ай миён сар мешава. Вақте ки миёнда остеофито мебуранд, каналора зер мекунанд, дигар тарафи косода кам ғизо мерава ё ки зонаҳода артроз пайдо мешава ва тавбата саривақт кардан дар корае. ҳамин вақти коксартроз зиёд мешава, ҳамин устухони одам нами шаравоиш бигем да, ай ҳисоби хунукӣ бисёр гирифтана, инам чи хеле қанда дар ов мепартои мегирӣ, қанд ов мешаку, ҳамин коси одам ҳамин шаравой ранги ҳамо қанд ов мешава, кай ки воспаление зиёд мегира. Барои ра пешгирӣ кардан бояд аввал якум миёна тавбат кунӣ. Ҳамин ҳис кардем ки қӯймучотон дар мекуна, и ҳатман зарари миёнай, рафта миёна томография кунен, баъд косотона рентген. Агар кос дараҷаи якум дуюм боша, тавбат карданаш бисёр осонай, тез пешгириш карда меша. Не ки агар дараҷаш сеюму чорум шид, рост ҷарроҳӣ меравад, дигар фоида надорад. Барои ҳамин қа зарари коксартроз ма дар таҷрибаи корӣ дидем ки зарараш ай миён мешава, ай грижаи миён, ай остеофитои миён. Барои ҳамин қа ҳар касе ки ҳис кард ки косаш дар мекуна, ҳатман бирен томография кунен, ба мутахассис худа нишон дитен. И буд маълумот барои коксартрозо. Раҳмат барои